ассалому алайкум духтарако. созе назани саломати хуба ина ипекои заказноитон омад. Акция шид барои шумо. Марҳамат нигоҳ кунед чихо гулш хушрӯай. Баъд бинен да чихо сангош хушрӯ задагиай. Диден беҳад фасон духтарако. пурраи сангош аҷоиб фасонакай. Сезоншон омадеста духтаро успет кунед шояд ки қимат шава. Ҳозирашда 350 сомон барои шумо акция кати. Ҳаминоро усол 500 сом мефурӯхтана. 500 сомон мефурӯхтан. Ина бо гулои навай. Марама духтаро успет кунед кадомеш маъқул мешава. Донада нархошон 350 сомон акцияда. Касе бо оптовӣ мегира, оптовиш бо арзон мешава. Хулас бинен. Иша ишта хушрӯвай, ира бинен оқои чихо фасонакан. Иша ишта хушрӯ. Беҳад гулои навинкаи фасон духтаро. Касе дар пурай марамат метавонен интихоб кунен, скриншот кунен. Дар равакак шумо да гирифт биё. Иглшам фасоная духтаро ко нигоҳ кунен. Аҷоибот сангош задагиай. Марамат инаи цвечам ҳастай. Гулгулои беҳтарин духтаро ко нигоҳ кунен. Диден аз наздик нишонтим бинен ипекои оригинали фасон. Марамат бо инаи малина цвеча бинен. Инаи бо қимат будак. Я таяй. Як таяй духтаро ко касе ки успет куна марамат метавонен интихоб кунен. Анаишам фасон. Гуливои ма гуфти гапо гули фасон духтаро ко расветкаша бинен охи. Иш бо дига гулай диден. Ҳамаш гулои хушрӯ, ҳамаш ипекои фасон духтаро. Иқаиш фасонай духтаро сезони ипеко омадестай. Успет кунен бигирен бо нархи дастрас. Инам хеле санги хушрӯзадагӣ. Марамат беҳтарин модело, беҳтарин фасоно шуморо интизорай. Марамат интихоб кунен, дарав доставкатон куна. Барои оптови мегирен, барои дона мегирен, хитон мегирен. Барои хитон духтаро ко марамат интихоб кунен. Ина ипеко иша ишта фасон, иша ишта фасон ҳамаш акция рафтестай. Успет кунен гирен 350 сомон ипек сангзадагии оригинали хушрӯ. Мана гулшам ҳастай диден. Ина гули хадавои фасон, гули хушрӯра акция кардагиан 350 сомон. Чӣ хеле гуфтум духтаро ояндада ипек қимат мешава. Барои ҳамо успет кунен. Ина гулша бинен бо вайра бинен чихо хушрӯва яранҷвиш санги хамилён задагиай ко аҷоибот тофтестай айпеш киртада бо воймаи бадай. Хулас ина бигирен дарав доставкатон мекунан. Мана иша бин ва ира бинен охи чихо хушрӯвай гулаш. Ай дига цветош бо тамом шид. Ай дига цвечам ҳаст. Ай вай гул калон. Ана баданаям хушрӯвай. Ина ми гулаку духтаро нигоҳ кунен гули атласида монандай. Баҳордаям хушрӯ метова. Фақат ҳамин цветш монда будай духтаро ко. Марамад ина интихоб кунен. Мана ина мучам ҳастай. Диде ина мучам ҳастай. Хулас беҳтарин вариантҳо бо нархҳои дастрас. Ипеко 350 сомон. Мана ипекои беҳтарини амхе гулои фасони хушрӯ барои шумо духтаро ко. Анаи купра ипекай духтаро. Ина айно бисёриё гирифтагиан розиян. Мана марама духтаро бо ина ҳастай. Гирен интихоб кунен дар равакак доставкатон кунан. Ва инаи гулай ку қиматай. Мана неким ҳози 350 сомон игл ипека метонен харидорӣ кунен. 650 сомон набуд. ҳози боша метонен харидорӣ кунен бо нархи 350 сомон. бовар кунен духтаро ко айпеш идай мисол бигирен ай ҳозира айпеш туё мешава гармӣ омадестай. Бигирен пушаймон намешен духтаро. нархи беҳтарин кати акция рафтестай. ира бинен 650 сомона. ина нархаш барои шумо 350 сомон.